Assalomu alaykum barobaru. Hamma kasatdan خوب. Navazi трекинал, записинал, насиб такой бешре карцем. А бад серио да камето номер пресидесян, номерой WhatsApp имам, поени видео да астай, бигирен, нашот фит, история ҳамаш ҳаст, мекне фитам история. Салом алейкум. Якын бори тура дидам, дил додан рафтум шидан, ошиқ шидам ба хандат, ба чеҳраи зардинат, рӯзе ки дилма бурдак, шашуми декабр буд, туи бачаи холам, мурандам уҷа буд, наздик шидум, номер додум, гуфтум бояд гап бизанем, гуфта ки зангам мезанам, охи дал дар тел надорам, коре ки ту занг бизан, тони ба тели очад, ҳаме хел дилча ёфтум, розӣ шидак, зангум задак, ба тели дасти очаш, катим келе гап задак, ҳаме хел ҳарӯз аллоха, катиш махирсан будум, сахти ба дӯстуш медоштум, катиш одат карда будум, то қиёмат да барш, орузуи тахта кадум, ҳаргиз ёд намерава рӯзи раён омаданаш, занг зада фарёд кадану даст